филми кӯтоҳмуддати муаллифи ишқ пул хэштег душанбе ки аз чанд қисм иборат аст имрӯз дар саҳифаи ютуб намоиш дода мешавад. Таҳиягари ин филм Набиҷон Пирматов, актер инчунин продюсер Набиҷон Пирматов офарандаи филми Арӯси замонавӣ. Бояд гуфт дар ин филми кӯтоҳмуддати аз чанд қисм иборат буда актерону блогерон ва шахсони шинохта нақшофарӣ карданд. Аз он ҷумла Рафаэл Гулов, Сабринаи Назрӣ, актери номдор Шуҷоат Ҷалолиддинов ки имрӯз дар дугум соати шоу барномаи Набзи рӯз меҳмони мо шуданд. Худи Набиҷон Пирматов бошад ба ҳайси саркалон қарор гирифтааст. Хушомадед мегӯям Нури Дида Тоҷисар. Набиҷон мегуфтед ки ин аввалини сериали тоҷик ҳам гӯем мешавад ки дар саҳифаи ютуб намоиш дода мешавад аллакай имрӯз ва ин ба каси шумо кӯмак кардааст ё ки фикру ақидаи шумо буд ин сериалро рӯи кор оваред? Ба фикрам ду савол додед, аз якумаш ҷавоб медиҳам. Аввал ин сериал нест, албатта дигар сериалҳо бисёр буд, вале дар формати нав ин аввалин сериал ҳисоб мешавад, боз дар жанри комедия. Бале, аз ҷиҳате ки YouTube сериал аст, бале, аввалин сериали вай аст. Замонави гӯя мешавад. Таъссуроти тамошобин вақте почаи ин сериалро тамошо карданд, филм зиёд лайк гирифт? Асосан дар Инстаграму, Фейсбук, кампер бисёртар лайк гирифт. Аз сабаби подписчик кам будан дар YouTube канали ман Замонави медиа, камтар лайк гирифт. Айни ҳол, фикр мекунам вақте ки сериалро мо меҷорем ба YouTube, лайкҳо бисёр мешавад. Лайкҳо шахсан худатон дидед ки лайкҳо зиёд чанд қадар аст тақрибан? Не, вақте мегузорем имрӯз соати 21:00 баъд бисёр мешавад. Не, аз ин ба назарам тизерро сериал гуфти. Саҳифаҳои иҷтимоӣ тамошо кардам. Рости ба ман беҳрӯз порчааш нишон дод. Дар ин филми қаҳрамони асосӣ ҳаст ва ё ки ҳама иштирокдорон қаҳрамонони асосӣ ҳисобида мешаванд? Ҳама не. Инҷо қаҳрамони асосӣ 3-4 кас аз писарон, боз 3-4 кас аз духтарон аст. Хоб кӣ ҳастанд? Аз асосӣ худам Рафаэл, Шуҷоат Ҷалолиддинов, Беҳрӯз Насриддинов, боз ҳаст Муборис Усмонов. Аз духтарҳо Сабира Назрӣ, як чеҳраи нав Амина Ҳафизова, боз як-ду нафари дигар. Дар рӯйхати шумо медонед ки намерасад Набиҷон? Буландам агар ки 4 мард мешудану 5 духтар мешуданд қаҳрамон аст мешавад насиб карда бошад идома дорад сериал. Сценарийнависаш ки аст? Худам. Худатон аст? Хоб анакнун мегуфтед ки дар вақти сценарийнависӣ ба шумо ки илҳом бахшид? ва ё ки чӣ? Карантин. Карантин? Дар карантин бисёр шудем, қариб 1 моҳ аз хона набромадем. Рӯзгар безором шудам. Дар давоми 1 моҳ яъне ки гуфтанистед ки нависед? Бале, як чизи нав гуфтам. Фикр кунам як дарози бад бошад ки охир надошта бошад, рафтан гирад. Санта Барбара. Бале. Хулос чӣ тавре ки медонем ки аз 100 серия иборат аст умуман сериал. То мас тамом шудаи сериал агар 100 серия, то чанд қадараш аллакай ту омода ҳастӣ то ин ки медонӣ ки 100% ҳанамин сериалҳо аллакай ба навор бароварда мешавад. Ба фикрат аллакай, не ба фикрат аллакай ки сериалҳо ҳаст аллакай. Мана дар 2 ҳафта 5 серия ба навор гирифтем. Дар 2 ҳафта? Дар 2 ҳафта 5 серия гирифтем. Сериалҳо ман медонам қадар ин бобат, лек мехостам аз худи режиссёрам низ пурсон шавад ва дар бахши мустақим бифаҳмем ки сериалҳо зуд иваз мешаванд ё ин ки не? Намедонам, таҷрибаи аввалин ман аст. Не, дар умуман дар рафти ба навор гирифтани масалан ин сериалҳои ки сценария дар назар доред? Бале, сценарияро дар назар. Албатта, ин стили ман аст, импровизатсия. Ин як чизе аст ки агар 1 сол 6 та фикр кунед, бакала ёдам намеояд, ба ёд ёдам намеояд. Идея намешавад. Вақти сёмкада идея мешавад. Хоб, мас актёрро ҷигна интихоб кардем. Масалан Рафаэл Гулов, Сабринаи Назрӣ, Шуҷоат, аз он ҷумла ман. Агар росташро бигӯям, дар сценария дар ҳамон линияи аввалине ки аст, скелет мегӯям, ҳамунҷа фикр карда ман нависагӣ ҳастам, шоҳҳои сценарияро.
рафел буд аз аввал, сабринаам буд. лекин масъалаи акада бисёр фикр кардем ва ба хулоса омадем. Ман рости акаро нашинохтам, беайнаку бемӯйлаб омадам, дурусти вориди студия гаштам, ман нашинохтам. Аз ҳама нақши асосӣ ва муҳим ва душвортарин ҳамин нақши акаи ман аст. Қурбон ном дорад. Ботаник яъне медонед сала муҷаррад. Ботаник, бале. Аз ин пас омӯхт шавед, шуморо ботаник мегӯям. Ман тага савол кардем. Лекин акаи шуҷоата интихоб кардем, барои ки ба фикри ман ба ғайри акаи шуҷоат намедонам дигар кас набуд дар Тоҷикистон ин нақшро офарад. Яъне ки чеҳраи муносиб. ба фикрашон. Хуб, Набиҷон мегуфтед дар вақти наворбардорӣ мешаванд ҳолатҳое ки аз сценария берун мешавед? Доим мешавад. Доим мешавад. Хуб, дар кадом порчааш аз қисми якум мешавад ки дар сценария ҳаст саҳна, лекин дар вақти наворгирӣ баръаксаш мешавад. Умуман аз дохили сценария кор намекунем, барои ки рост намеояд. Вақте ки актёрҳо дар мизансцена ҷамъ мешаванду репетитсия мекунем мо се бор то тайёр нашавад ба нов намегирем. Анамон вақт дигар хел мешавад, зуртар мешавад. ин танҳо дар Тоҷикистон ҳамин гуна аст ва ин ки дар дигар давлатҳо ҳам ҳамин бисёр тамошо мекунам филмҳои Голливуда чиқаи ки ба навор мегирам. Импровизатсия ҳаст дар онҷо. бисёр не кам ҳаст. Ягон калимаҳои махсусе ҳаст ки дар сценарии шумо дар филми шумо ки хотирмон бошад? бале ҳаст. Мисол акаи берӯза ба навор гирифтем. Киш-киш гуфтам, мяу-мяу гуфтам. Не, мяу-мяу нагуфтам. Асабонӣ. Бале, мяу-мяу нагуфта будам, лекин киш-киш гуфта будам. Хуб, акнун бошад суҳбат бо бонуи зебо Сабринаи Назрӣ як суҳбат кунем. Хуб, Сабрина умуман даъват карда буданд, зиёд фикр кардидин ки не барои нақш офаридан ба ин сериал? Росташо мегӯ. Не, фикрам накарда будам, чунки филмое ки Набиҷон офарида буд, рости ҳамаш ба ман писанд буд. Чи арӯси замонавӣ, чи домоди замонавӣ. Як кор қадди чанд вақт пеш Набиҷон аз ман омада буд барои як масъалаи ролик сабт кардан. Ман гуфтам бо дигар нафар. Ман фикрам ки барои филм омадагинаси ман ҳамун давра, ҳамун вақт. баъд пешниҳодаш дигар чи буд, ман рад кардам, гуфтам ман мехоҳам ки ягон филми туда иштирок кунам. Гуфт ки дар нақша ҳаст. Вақте ки шуд ба ман тия даъват мекунам. Яъни хел шуд ки аз байн чанд гузашт, банхали баъд ба тавоз баромад даъват кард. Рости ман бечуну чаро розӣ шудам. Чунки коргардон ҷавон аст, фикрҳо ҳама ҷавон аст. Свежи. Нигоҳ нав аст, ба ҳамун хотир розӣ шудам, хушам омада. Як тахаллуси нав акун мебарад режиссёри свеже. Он ки ба таври дигар хубияш дар чи аст ки коргарданиҳояд Набиҷона масалан мо ҳамамо одамҳои эҷодкор ҳамамон мисол ба ҳар кор банд ҳастем мувофиқат мекунад ихел не ки фардо сабт аст бояд биёӣ мувофиқат мекунад агар ки фардо ман банд бошам бо дигар нафар саҳнаора сабт мекунад бо дигар нафара мисол мефаҳмам ки агар кадом рӯзе ки мисол озод бошам банд бошам бо ҳамроҳи мо мисол чӣ мекунам сабт мекунам ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст. ин муҳим аст. Ин муҳим аст, бале, дар ҳама кор фаъолиятҳо. Сабринаи Назрӣ чун ҳамаи мо медонем ки бо як хушсалиқа аст ва ҳаққи музди меҳнаташро медонад. пеш аз розигии худро баён кардан ба режиссёране ки дар ин ҷо нишастааст табассум мекунад, чашмак мезанад, шартнома башонде. Рости маслиҳатҳои мо ҳам хел буд ки ҳамон чанд саҳнае ки аввал чӣ мегӯян як чанд қисме ки аввал мебарояд ҳамчун як дастгирӣ кӯмак ба коргардон. Баъдан бинем ки филм чӣ гуна мардум қабул мекунад бинанда, баъдан бояд маслиҳат мекунем. Маслиҳат ҳам хел буд. Ҳамин ҳам бояд ки дар шартнома меомад, чунки баъдан мегӯяд. Не, баъдан гуфтани намешавад аллакай, зеро ки ин аллакай нақшаи муайяне ҳаст ки то 100 серия бошад. Хуб, ташаккури зиёд ба ҷавобҳои шумо ва гуфтанӣ ҳастам ки суҳбат ҳатман мо идома медиҳем ва бе яке аз сарояндаҳои хушовози эстрадаи тоҷик барои ман шахсан барои кулли радиои Азия Плюс ман мехостам ин сарояндаро пахш кунам. Дар пахши мустақим гӯш мекунем ва суҳбатро идома медиҳем. Инак истиқбол мегирем дӯстони азиз. Реклама.
идомаи шоу барномаи набзи рӯз дар радиои Азия Плюс азизони дил ба ҳамаи шумо рӯзи пурбарор, рӯзи нек, рӯзи хушро сифтан орзуманд ҳастем. Ёдрас мешавем ки дар душанбе сити соат 11:26 аз сана имрӯз бошад 17 июл аст ва бениҳоят хушҳол ҳастем ки имрӯз мо меҳмон дорем. бори дигар хушомадед мегӯем Набиҷон, Рафаэл, Сабрина, Шуҷоат, хушомадед мегӯем. нури дида тоҷи сар аввал бори дигар пурсон мешудам, чаро инқадр ғамгин гаштед шумо? ханда тамом шуд. 4-5 рӯзи охир кор бисёр буд. 4-5 кор мекунем. қарибки 3-4 соати хоб рафта истодем барои камтар хоболҳо. бедор шавем аз Набиҷон, саволҳо бисёр аст бароям бошад. Савол тиед ки бедор шавем. бедор шавем. Хоб. маблағ чанд қадар аст дар умуман? Маблағ блогияи мазкур. Не гуфта лозим нест ин чизро ман. Медонам албатта махфӣ аст, лекин мо ҳайати кори мо команда дар нафар ҳастем ки ба навргирӣ, операторская работа, монтажу, садо, яке аз операторони моҳир ин корое ки ҳаст, ин 4 нафар мо команда ҳастем ва мо фоизи худамон дорем аз кор дорем. ҳамамон таланти худамон дорем. ба паҳлӯи иқтисодияш ба дарча бемаош кор мекунем. барои ҳамин дар бораи гурӯҳи эҷодӣ гап зад. ман ҳазол карда истодам гуфта буд дар баъзи корманди кумитаи андоз нишастааст. не хоб акнун мегуфти чанд нафар дар ҳайати гурӯҳи эҷодӣ ҳастанд. ман медонам ки наворбардори моҳир ва яке аз монтажёрони хуб ин Абдулхалил Буриев аст ва коргардон ва монтаж режиссёр монтажа Маҳмуд Алиев ҳастанд. яке аз болои вай ҳам продюсер ҳастанд. боз ман ҳам продюсер ҳастам. продюсерон бисёр сафаршон бисёр шаванд. продюсерон бисёр аст. ва худам бисёр кор бо худам анҷом медиҳам. ва звукорежиссёрам низ бале Синоҷон Соҳибов садобардор. мо садои зинда исмоил мекунем ва сабт мекунем. дубляж таъинровка намешавад. 4 нафар ҳастем дар умум, вале актёромон бисёр ҳайати кори дохил мешаванд. акнун бошад биёед суҳбат мекунем бо яке аз блогерони машҳури Тоҷикистон гӯем, хато намекунем. хуб Рафаэл, акнун умуман дар бораи чӣ гуна ту пайдо шудӣ дар ин сериал маълумот медодӣ ки ман чӣ фикру андешо буд дар ҳамон лаҳза? чаро не чӣ гуна пайдо шудан ин ба мақсаде ки лаҳзае ки Набиҷон пешниҳод кардам. бале ман фаҳмидам фикри шуморо берӯзака. не барои чӣ механдам ман медонӣ барои чӣ хандам. ман ҳамон афсонаи лунтик ба хотирам омад. салом алейкум, ман аз ҳаво ҳафтадам дар айни сабташон аз ҳаво ҳафтадам пайдо шудам. фаҳмо гуландом ҳар рӯз чӣ тамошо мекардааст? хоб бале ман изтаҳол мультик тамошо мекунам, дӯст медорам. аммо дар бораи филм гап мезанем. акай Набиҷон як рӯз мо ба Абдулхалил Буриев монтаж мекардем, баъзе барномаҳои маро монтаж мекунам барои ютуб каналам ва дар ҳамин ҷо омаданду пешниҳод кардам, гуфтанд ки як сериали нав бояд сабт кунем, мебинем, мо мехоҳем шуморо даъват кунем. гуфтам чунки мо бо Акай Набиҷон хеле вақт ҳастем, яъне ки интервю гирифта будем, корашонро медонем ва шиносои мо дербоз буд ва ман розӣ шудам. гуфтам чунки корашонро медонам, арӯси замонавӣ ҳамон медонем ки чӣ гуна хуб гузашта буд, як ду қисмаш ва домоди замонавӣ ва ба ҳамин хотир ман розӣ шудам. баъд чанд хапас Акай Набиҷон занг заданд, гуфтанд ки сар мекунем кора. ҳамин гуна шурӯъ кардем. маслиҳатҳо дар масъалаи гонорар бошад, ба мисли Сабрина мо маслиҳат кардем. яъне ки дар як кори нав санҷидед. аммо як чизи дигарро мехостам бипурсам. Рафаил ба мисли сайёҳ аст албатта, ки ӯро дар сомонаҳои иҷтимоӣ саҳифаҳои расмии Азия Плюс бо бахшҳои гуногун дидан мумкин аст. анакнун Рафаил бештар ки шудан мехостӣ? ровӣ, блогер ва ё ин ки дар кадом як нақши дигар мехостӣ ки сурат гирӣ? ман аз хурдӣ ростӣ бисёр санъатдӯстдор ҳастам ва бештар вақте ки масалан интихоб карда будам касби худро, интихоб карда будам ки журналист мешавам ва 4 сол дар телевизион кор кардам ва агар шумо ба хотир дошта бошед, ман шогирди шумо низ ҳастам. омада будам ба радио, мехостам санҷам худро, аммо намедонам мутаассифона ё хушбахтона нашуд. хуб баъдан аз телевизион рафтам ва блогер шудам, чунки ба ман бештар
یعنی که ازودتر هستم وقتی که با حیث بلوگر فعالیت میکنم فکر اندیشه خود رو کار خود رو خوبتر پیش برده میتونم. یک موضوع اساسی در مورد بلوگر مکانتر از سریال اگر که دور روی من میخواستم بفهمم من بینید شد هستم که امروز بلوگرهای ما کار کرده ایستادن فعالیت کردن یک معلوماتی توضیح میرسونن یک خبر تبر رو بریده میسازن این مهم است. لیک چطوری که زادورنوف میگفت یک نفرانی هستن ترولی میکنن در کامنت هایی که میگذارن نیکا که میگفت همون نفران من غمگین نمیگردم زیرا که در خط مشاهده میکنم زیاد هستن این نفران بینید زیاد نه راستی از اول من غمگین نشدم میگفتم برای چی انسان ها آدم رو نشناخته و ندونسته میتونن همین تحقیق کنن فکری یگان ندرستی خود رو بیان زدن. بله اول فکر میکردم بعدم فهمیدم که این نفران هستن در جامعه ما متاسفانه خیلی زیادن که انسان رو نشناخته و ندونسته میتونن تحقیق کنند و گپی خبیه بگویند و این نفران نفری که مثلا در زندگی قدر موفق نیست فکر میکنم یک نفری کم و بیش از خود موفق رو میبیند نمیدونم بخیلی میاد و چی میاد که میتواند از به فکری خود از به فهمی خود همین گونه مثلا کارها رو به خود روا بینند. اما بیشتر این کامنت ها میدونید درباره کار نیستن با همین خاطر من اون رو به نظر نمیگیرم. وقتی که درباره کار من ایراد میگرفتم من اون رو حتما به نظر میگرفتم همچون کریتیکه و در آینده اصلاح میکردم و این گونه کامنت ها نیست هستن. وقتی که به یگان اساس دغلانه داشتن میدهند میفهمی که این نفر نه مفکوره دارد نه عقل دارد نه تمیز. بله. خب در اینجا باشد بطنی که فیلمی نو شجاعت با فکر فرو رفتم به من چی سوال میداده باشم شجاعت کمی معلومات که اکتوری حرفه‌ای هستن اکتوری محبوب و معروف هستن و شما پرسیدنی هستم که بغیر از این فیلم شما در یکم فیلم دیگر باز نقش آفرینی کرده اید و اینکه تنها در تئاتر نقش شما باشید در مدتی 12 سال فعالیت چی در تئاتر چی در کینو این علاقه 17 فیلم است که من اشتراک میکنم و نگفتن نموند که این دیومین کاری هست که من با نبی جان پیرمرد همکاری دارم و همین قدرش فهمیدم که با نبی جان یاد دارم علی پاوش توکوف میگفتن که تئاتر это жена а фильм это любовница а من توجه فهمیدم که любовница در حقیقت چیزی خوب بود است برای که کار با نبی جان پیرمرد یعنی با مزه و فکوسی بهترین دارد. مثلا نبی جان وقتی که هستم من قریب 12 سال زیاده از 12 سال است که در ساحه کینو تئاتر کار فعالیت میکنم و بسیار بهترین لحظه ها رو از این دایره جهت هنری میدونم و همین است که من یکمین بار میبینم که اینقدر میدانی فراخی آزاد و اینقدر میدانی که الهام ایجادی میاد برای اینکه خود کارگردان خود رژیسور علاقه سوورمینی فکریت دارد نگاهی نو دارد و برابر نگاهی نو داشتن اینقدر یک فکوسی زیبایی دارد یعنی که یک ایجادیش بینهایت با مزه است که همه گونه تماشابین رو قبول میکنن و در اینجا پیشتر سوال هم بود که حیاتی مهمون های ما اونقدر جوابی کامل هم ندادن یعنی که پیرمرد اگر در تاجیکستان 9 میلیون اهالی برای 9 میلیون اهالی سر کرده از 7 ساله تا 70 ساله علاقه خودش رو نشان داد علاقه فکرش رو به مردم معرفی کرد چون که کینو اگر در کینو کارگردان طبیعی بلند یعنی فکوس نداشته باشد اگر با مزه مثل که در خانه خروج رو تیار میکنه اگر با مزه باشد اونقدر خوب دریبا میشد اگر طبیعی کارگردان تماشاگاه نباشد من گمان میکنم هیچ هستن کینویی که یک مرتبه زیاد تماشا نمیکنن و من از اون خوشبخته نمون آدمایی هستم که این گونه فیلم ها رو تماشا هم نمیکنم و برابر هر یک باری تماشا کردن کار نبی جان چی در پروسسی بنا بگیری و چی بعد از در مورد استراحت در همین دونم علاقه میفهمه که یک دایره به خود خاصی داره با وجود اونه که با دیپلمی با کوکشینوس اصلا بودم که 3 دیپلم در ساحه اصلی خود دارن من یک سری دیگر رو میکشم یک کوکشینوس دیگر نزدیکشون سلامت باشی سلامت باشی این کوکشینوسان همش در سند شما این لحظه افکوس یعنی که انتخاب خوبی نبی جان رو گفته ایستاده من در بابت اون گفتنی هستم پرسان میشوم که اسلوبی شما رو کی انتخاب کرده از خود رژیسور یعنی که کارگردان این فیلم یا اینکه خود شما همون موی لب و عینک و طرز لباس یگان چیز را خود شما الوا کرده شاید الوا کرده ها بسیار سوالی با مورد اصلا در کینو وارد شدن من در این نقش
این تماما ناگهانی بود و خود کارگردان به این چیز گواه است. وقتی که من در راه می اومدم خانه در نزد خانه همگی باید راه گذاشته با دوری خانه می اومدم. همین گذاشتم برابر یک ماشین سیگنال داد و محمود که اون کارگردان دیگه ما در اونجا بود شجاعت گفتن من کردم گشتم میبینم محمود بعد دیگه نبی جان نشناختم و ماشین گشتم من کردم گفتم این همی در درون ماشین ما درباره چی گپ زده رفتیم ما گفتم تینجه بعد چخچخ کردن صحبت گفتن که ما کینو با نوار می‌بینیم گفتم که سریال داریم خلاصه همین یک نقشی باتانیک معامله شما رو میگین که باور کنید و شنیدن زمانی باتانیک علاقه بعد از 2 ماه سیومکا یعنی که با نوارگیری شروع شد من اکتور پرسنل من فکر می‌کنم همین گونه باید باشه وقتی که پیشنهاد شد علاقه از همون روز من وارد شدم در عالم باتانیک هایی که چی دیدم چی خوندم چی فهمیدم و چگونه دنیا داشتن اونها رو علاقه تصور می‌کردم و عموما تماشا می‌کردید یگان نوارهای مخصوص که در اونجا اصلا من معذرت میخوام باتانی گفتن این کم در دقیقونه از لگیون نفرانی که زیادتر میخونند یعنی که علم هست بسیار تماشا میکردم و برای اکتر با چیزش مهم است بیروز جون که وقتی میبینی قالبی یعنی که تکرار کردن این علاقه برای هنرمند پرستوپلین است اتوجی جنایت است برای همین وقتی که من از عادت چیزانی که وظیفه گرفتم که علاقه باید یکی از همون قهرمان ها که باتانیک است باید باشم وقتی که یکم مرتبه من مویلا بود اچکی پریچوسکا یعنی که موی سرم اومدن همین پیرمات دیدم گفتم که انا همین باتانیک در کار است و در هنگامی بنابراین در پروسس سیومکو عجیب ایمپروویزاسیون میشنه که در کنار ما مثلا پدر ما هنرمندی سطحی کسبی تئاتری دعوتی جوانان به نام محمود جان برید یعنی جون ولیمو فاصله یعنی که پدر ما رو باز ایمپروویزاسیون میشد که اون کسان میگفتن که چی باتانیک هرگیجه خلاصه سرم گوروست کار کردن در کینو و اگر همین گونه اگر همه این همین رژیسورای کارگردان‌های فیلم اگر همین گونه فکوسی زیبا داشته باشن من گمان می‌کنم که علاقه صوت و صوت کینوی توجی علاقه به سطحی میرسد که برای همه هم دیدنی باب میشه هم خوردنی باب میشه و پیش از همه ریواج میکند سوهای فیلم کینو در قدیم بینید خوب است دوستان عزیز سیودراز شدم با مورد است که سریالی که بسیار سریالی است از امروز شروع کرده امروز یعنی که سنه 17 ایول بگوی روزی باشد خطا نکنم جون ساعتی چند بنده شده 21 ساعت نوی بگو در یوتیوب پیدا میگردد که شما میتونید این سریال رو تماشا کنید عشق پول هشتگ دوشنبه قسمی اولش اسمی ها همه اکتوران البته که به من پسند اومدن بینید نقشوی خوب رو آفریده خب نصیب کرده باشد شاید که من هم در خطری شما میشم خب سابرینا نمیاگ نبود روی روز گفتی علاقه سابرینا بولی نظری تنها سرودسراییش باقی مونده است در این فیلم حتما میشود به نظرم ولی سابرینا این سوال رو گفتم با مورد است اگر خطا نکنم در دیلی سابرینا نیز مایل پیدا گشته است که سرودسرایی خطا نکنم رو فوش کردم سابرینا معذرت میخوام البته هر یک نفر با گمونم که دوست می‌دارد که نقش آفریدن در کینو یا اینکه سرود سراییدن البته لیکن حال در نقش ندارم شاید در آینده یکی سورپرایز شد برای آدمان یکی سرنمی برای آینده یکی بله سابرینا دوی مدل روا هستی میبینم چهره کشود داری یک خانم بکینه و بینایرنگ هستی اینقدر وقت ای کجا داری من فرض کردم امروز گفتن که مهمان داریم من به همین خاطر خودم رو رنگ و بار کردم در اصل چرا من رادیو رو دوست می‌دارم لازمه که رادیو نشون میدم نیست من میتونم به رنگ و بار بیام در اینجا باشد رول مهم رو یعنی که نقش مهم رو این صدای هم میگذارد اما لازمه که تو رو میبینم دوی ما در همه جا هم زیبا هستی هم تبسم اینقدر انرژتیکه اینقدر قوه است کجا است در تو من نمیدونم راستی وقت است که جو پیدا میکنی من خواب رو قدر دوست ندارم با اون خاطر میخوام که همه وقت من هر روزه کارم رو گرافیک تشکیل میدم که امروز باید با کدام کار مشغول شم با همون خاطر با چی کار مشغول میشم البته سیما رولی مهم میپوزه با همون خاطر هر کجایی که هم میخوام که باید آرایش داشته باشم بدون آرایش نمیروم البته اول حسن و زیبایی
дар дараҷа ва места баъдан баъд сухану гуфтору дигар шояд ки ман тамошо накарда бошам пеш аз ин филми Набиҷон дар дигар филмҳо нақш офарида будӣ? рости як 10 сол пеш дар филми Беҳуда хора мекунӣ нақши асосӣ набуд, чунки он вақт ман хеле ҷавону наврас будам. Эпизод будам, яъне ки дар амон хонаи Нисо хонум чӣ будам, пешхизмат не ёрдамчии хонашон будам. Он қадар роли муҳим надоштам, он қадар он вақтам чеҳраам шинохта набуд. Ба ту низ кадом касбу кор наздиктар аст ба дилат? албатта касби ровигии худам, лекин дар нияту нақшаҳоям буд аз хурдӣ ки дӯст медоштам дар филм нақш гузидан, чунки филм ин як таърих аст. Оянда вақте ки 30 сол меравад ки фарзандона биро худам ки набошам уно тамошо мекунам. Бале, ин дар ҳақиқат дуруст қайд намудӣ. Умуман соҳибкорзан шудан намехоҳӣ дар зиндагӣ? Шояд як тараф хонаи худро рости чанд бор худамро дар соҳаи ҳамин бизнес анҷидам, тиҷорат одаш набаромадам, худам қарздор шудам. Шояд ки танҳо будӣ ба ҳамин хотир, ба ту нафаре лозим буд ки дар барат бояд ҳамин нафаре бошад ки ба ман кӯмак тиҷорат, ягон нафаре бошад ки ба тиҷорат. Ман як чиз илова кардани мо гуфти ҳамон урусо мегӯянд мы вам не мешаем илозо ки дугунаҳо суҳбати худро карда истодан хуб аст ин бени хуб аст. Рости бисёриҳо мегӯянд ки ҳар нафаре ки чеҳраи пайдо мешавад чанд қапас мебинӣ ягон мағозаи худро мекушояд, ягон бренди худро мекушояд. Дар ҳамин фикрҳо ҳам ҳастам, лекин як нафаре бошад ки ба ман кӯмак кунад. худам танҳо азудаи ин хелкора бухгалтери сахт гирифтан дар гӯш. Сармосӣ бозим аст. Бизнес сахт шуда. Чаро ин саволро ман пайваста мекунам ба дигар савол ва ин саволро ба Сабрина гузоштам. Бармегардам ба Набиҷон. Тавре дуруст Сабрина гуфт ки кӯмакрасон лозим аст ва ин ҳилагари худро напартофта аст. Набиҷон медонад. Бинед ки чӣ қадар нафарони шахсони шинохта бо маҳоратро ҷамъоварӣ кардааст. Ин ҳамкорӣ дуруст аст ва ин боиси як фахр аст ки ту дар атрофат ин қадар нафарони шинохтаву бо маҳорату бо эҷодиёташон пур аз ин қадар намедонам бо кору фаъолиятҳои дигаре ки мекунанд ҳамагон мешиносанд дар филмҳои ту нақшофарӣ мекунанд. Хуб Набиҷон, мегуфтӣ ки филм саундтрек дорад? Дорад, вале вақти аст. Не, вақт нест. Ба навор гирем. Суруди муносиб ҳам нест. Айни ҳол чанд лаҳзаи пеш гуфта будӣ ки ин филм саундтрек дорад? Дорад. Саундтрекҳои филм ҳаст, лек омодагӣ дида истоданд барои чӣ тавре ки ман медонам моҳангсозу аранжировщик, яъне ки омодагии худро мебинад. Ман фаҳмидам ин саволро буландом омода местоем, вақтро низ фаромӯш кардан лозим нест. Мо ба дар чанд лаҳзаи дигар дӯстони азиз суҳбатро ҳатман идома медиҳем. Радиои Азия Плюсро гӯш карда истодаем ва бори дигар мегӯям рӯзатон бахайр бошад, изони дилҳомо бошед. идома медиҳем суҳбатро дӯстони азиз. Акнун бошад ба назарам ба ҳар як нафар, ба ҳар як шунаванда, ба умуман ба мухлисони меҳмонони мо мехоҳам бифаҳманд ки ки нақши чиро бозӣ мекунанд, оман дар нақш чӣ гуна ҳастанд. биё оғоз мекунем ва ҳар як нафар дар бораи нақши худаш кӯтоҳакак нақл кунад. пеш аз алоҳида гап задан як каме умумӣ гап занам оиди мазмуни сценарий. биёед гап мезанем. идеяи сериали мо ҳамин аст ки сухан дар бораи акаву додар меравад. акаш 32 сола доим китоб мехонад, гуфтем ба таълим. умуман дар ёдаш вай нест оиладор шудану вале додараш камтар шустрияк. духтарҳо кати нағзабон меёбад ва як рӯз як кор мешавад ки дӯстдоштаи қаҳрамони ман Шоҳрух, яъне ки вай духтар шарт мемонад ки як ҳафта вақт дуда, агар хостгорро равона кунӣ, падарта равона кунӣ, ман шавҳар мекунам меравам. вале дар хонаи мо як чиз аст ки як қоидаи худамон дорем, ҳама чиз ба навбат. барои ҳамин дар пеш ман акам аст. падар шарт мемонад ки акат марҳамат, акат арӯшаванда ёбад
ёбад баъд аз зака оила барбода агар хой дар як рӯз тӯй мекунем ва ман бояд акамда ва ё аршаванда ёбам вохӯриҳо мегӯяд дар сериалҳо мазмуни асосӣ ҳамин аст вале дар гирди ин чиз бисёр бо воқеаҳо аст баъд акам карашма дӯст медорад карашма инсонҳои оддиро дӯст медорад ҳамхе проблемаҳои зиёд дорад сериал медонед чӣ хел мешавад дӯсти наздики ман рафаэл аст номаш ҷоми лекин духтарҳо ҷони ном ҷони вале ҷони нақши ӯ хаёлӣ аст ба назар бисёр хаёл дуруст қайд кард як нақши беня душвор аст дар ҳақиқат бинчиро гуфтем ҷони рафаэл гап зан акун дар бораи нақши хуб фикр мекунам аллакай набиҷонако гуфтан ками нақши ман дӯсти набиҷон пирматов ҳастам ки дар аввал аз шурӯъ мекунам яъни сарояндагӣ мекунам ки аз удашам бароям баъдан суруту зизда мешавад дигар корро мегирам ки намешавад баъд ахир мо бо набиҷон бизнесмен мешавем неудачник ба таври худ ба таври худ бизнесмен мешавем бале хуб баъдан ҳамин гуна шурӯъ мекунем акун мо ҳол 5 сериялро сабт кардем баъдамашро мебинем идеяҳои нав пайдо мешаванд чӣ гуна гуфтам импровизатсияҳо зиёдтар аст дар ин сериал ба ҳамин хотир фикр мекунам ҷолиб мешавад як чиз қайд кунам ба ғайре ки жанр комедия аст дар ин филм мо каме мотиватсия метиҳем ба ҷавонон ба мардум яъни як хел инсонҳое ҳастанд ки манам дар ҳамин кругҳо шидагивам ки кор нест дар тоҷикистон кор нест киҷо равем фақат мани вай мекунам руси безе жалуются бале жалуются шикоят инсоне калаш кор кунад бовар кунед мана мо ҳамамон гила намекунад бале дар филмо масаби нака шуҷоат рафел ма ва дигарон ҳастанд ки дар кино вақт надорем бовар кунад ҳамин корамон бисёр аст ки ҳар як одам аз худаш вобаста аст дар ҳамин сериал ҳамин чизро мо ниҷо метиҳем яъне ки кор бисёр аст кор бисёр мешавад лаҳзае ки ягон қисми сериалро ба навор гирифтан фарз кардем ягон кӯдак аз 7-6 ошона як бора бо овози баланд дод мезанад ва муддати 25 дақиқа ту менигарӣ кардам бо ошёна аст ки ҳама ором шавад бале ин ҳолат фаромӯшшаванда ин ҳолат карашма яъне ки сабринам дар нақши карашма аст ва дар бораи нақши бале нақше ки ман дар филм меофарам ба худам хеле писанд аст асла ман дар зиндагии худам ба тиҷорат машғул нестам ҳоло қайд кардем лекин дар филм ман ба чандин тиҷорат машғул ҳастам яъне чанд бизнес дорам кошонаи ҳусн дорам мағозаи ҷавоҳирот дорам мехел хуб аз ҳисоби серкориям чӣ қадар духтарӣ дар унҷо нақши чиро бозӣ мекунам ҷиддиям серташвишам ва писароне ки пулдор ҳастанд бачаҳои сарватманд ҳастанд аз онҳо хушам намеояд ва ягона даруни ман яъне нафарони поку одамои чӣ гӯям хоксор бале ба ман ҳамон гуна нафарон писанд меоянд хуб дар филм номам карашма аст хеле ба ман ин ном писанд аст ва хоҳиш кардам ки номи ман ҳамин гуна шавад карашма шавад салом карашма аз ин пас шуморо карашма шояд ки каришма бошад филмҳои ҳиндиам низ ба навор мегирем хоб дар бораи нақши шуҷоат мо фаҳмидем ки нафаре ки танҳо китобхониро дӯст медорад боз мехоҳанд ки оила бунёд кунанд ба назарам ва ҳамон не ана гӯш кун дар инҷо бошад дар инҷа мушкили қаҳрамони ман ҳамчун ватани дарун аст ки инед ки ман чӣ гуна бародар дорам дар баробари ин қиссаҳои ватаникоро бисёр тамошо кардам лекин ин гунае ки дар филми ишқ душанбе пул омадааст яъне ки ин гуна аст ки қаҳрамони ман ин гуна аст ки ҳам падар безан дар хона модар нест ҳам ин гуна протессро переживат мекунад ва ҳам бародаре дорад ки ҳамеша аслан медонад ки невезучий медонад ки он кораш бобарор нест медонад ки намешад чунки дар як комната ҳар ҷоя хо мерем дар ин тараф масъулияти тамоми шоиро классико ҳама ин тараф ҳама бизнесмено миллиардеро ман мебинам ки онҳо катигар мезанад мегӯям охи дар кор нест ин чизо безаминаи ин бузургое ки дорем намешавад ин гуна душворӣ дорад қаҳрамони ман ки
ҳамин гуна бародар дорад ва боз падаре дорад ки дар хона танҳо каме саломатиаш ҳам наз нест дар баробари ин гуна гуфтаи падар ба ман писанд омад ман ҳам зан намегирам агар бо агар гуфтааст падар агар ки ту зангирӣ ман ҳам ҷора мегирам агар ки ҳама ба навбат бошад тогда можно рақат ман ҳамон лаҳзаи ман ин лаҳзу гуфтан ба маврид аст ки аҳсан ба фикру идея лаҳзае ки тизер тайёр мешуд яъне ки ролики ҳамаасан ҳамин сериал чӣ гуна ҳамаашро ҷо ба ҷо ва беният хуб омода сохтанд. Акнун бошад биё як паҳлӯи дигарашро суҳбат кунем. Бутун медонем ки асоси ҳар як сериал сад накунем сериал умуман киноиндустрия иборат аст аз пул маблағ. Барои ин калима пулро дар номи сериал дохил кардем, балки ҳаёт бепул вуҷуд надорад дар филмҳо. Барои чӣ савол надодед ки ном филм ишқ пул душанбе? Не, ман савол додам, ҷавоб надодидам. Дар як савол чанд савол аст? дар фикраш қаҳва буд. Ишқ ҳаст дар филми мо, пул ҳатман ҳаст, мотиватсия метиҳем, чӣ қадр пул меёбем, бизнесмен ҳастем, ту ҷавоне ки чӣ қадр пул ёбаду аз ҳолати мисол ҳолати ман қарздор ҳастам дар сериал, аз ҳолатам бароям оиладор шавам, якчанд цел дорам дар пеш. Дар ин корҳо ба ман дӯстам ёрдам мекунанд. Пул ҳал шуд. Ман душанбе барои чӣ мондем? Барои чӣ? Барое ки дар хориҷаҳо бисёр мегардем ва душанбе вақте мепурсанд аз куҷои душанбе мегӯям намедонам. Баъд камтар аламовар мешавам. Барои ҳамин номгузорӣ кардем ки русӣ мо перевод карда нестем. Ҳар як сезоне ки буд мешавад русӣ тарҷума яъне ки дубляж мешавад. Дигар давлатҳо ҳам тамошо кунанд ки барои чӣ душанбе. Мақсад ҳамин аст. Набиҷон, гуфтед ки филм дар кадом гӯшаву канор минтақаҳо умуман намудбардорӣ шудааст? ё ки танҳо дар Тоҷикистон? Ҳозираш фақат дар шаҳри дар Душанбе дар назар доштам. Дар оянда дар нақша аст тарафҳои Хуҷанд, берун аз Тоҷикистон, тарафҳои Туркия, фақат дар дигар давлат кушода шавад, роҳо кушода шавад. Дар нақша аст сезонҳои оянда. خیلی هم خوب تشکر زیاد میگیم مهمانی گرامی قدری ما ساعت در دوشنبه 11:55 است فرصتی اون رسیده است که با شما خداحافظی کنیم و باید یادداشت شد دوستان عزیز در مهمانی شما برنامه نوروزی روز در ساعت دوم بودن رافائل گولف روی همزمان بلوگر باز یک بلوگر دیگر روی و خانم زیبا سابرینا بانوی نظری اکتور نامدار شجاعت جلال‌الدینов و خود کارگردان پرودیوسر نبیجان پیرماتов. بار دیگر خوش آمدید در جلوی صنعت و صنعت با شما خوشی‌ها رو موفقیت رو آرزو می‌کنم. بینیت خوشحال بودم در خط از دیداری هر یکی شما دوستانی عزیز. خیر و خوشحال می‌کنم. نصیحت کرده باشد تنها میگیم که در майдони навор во мехӯрем насиҳат карда бошад. ва шунавандагон фаромӯш накунанд ки бегоҳ филми мо дар ютуб мебарояд. Ман бори дигар такрор мекунам. Бале, марҳамат. Гуфтам. Не, вақт мас саҳифаи расмие ки дар видео мебарояд. дар YouTube канали Замонави медиа соати 21:00 ба вақти душанбе шумо метавонед якум серияи Ишқ пул душанберо тамошо кунед. Ташаккури зиёд ба имрӯз ман худро ба ҳайси радиовидушини санҷидам. Ташаккур. Мегатарин асла мегӯям тамом биё. Метавонед биёи бо мо дар пахши ҷойи холӣ ҳаст. Ташаккур. Ман ба ҳамаи шумо барор муваффақиятҳои беназирро хоҳонам. Барор ва бигзор пул бошад зиёд. Бале. Ташаккур азиз, ва дар чанд лаҳзаи дигар мо шумо дар иртибот хоҳем буд ва таронаи навбатиро худи мавзӯъ бошад дар пахши мустақим дар радиои Азия Плюс ҳамчун армогон умода мекунем ба меҳмононе ки ин соат ин лаҳзаҳо бо мо буданд.